Шира бумуни номроша. Нимай 2.8 тай гӯсфандо. Гӯсфандо чанд я? Гӯсфандора чанд сумш гуфтед? 60 а? Гӯсалаш наре мода? Наре. Бозор чанд сумш кард? 42. 20 ҳазор шега ина аспи беҳтарин аспи хушрӯ чанд сола? Чанд сола ака? 8 сола мега асп. Аспи хушрӯ. Асп бисёр биёд, асп бисёр. Нашам хушрӯ. Бозор чӣ кардиш? Бозор чанд кайса? Бозор ҳар чӣ кайса. Номро чанда? 552 55 93. Бародаро, номро ака раундон занг бизанед, кадме ки асқаре занг бизанед, хати ака маслиҳат мекунед, иншоалло аспи беҳтарин ака. Аспи хушрӯ. Бо муомила дора. 20 мега бо муомила. О, муомила дора, занг бизанед, кадме хуб мешава. Ин аспи беҳтарин дига бародаро. Тамошо кунед. Чанд сум шуд яка? 50 ҳазор мега. 5 сола ина. 5-6 бро. Той бидай. Зотиги чи аспай тоҷики хун ая? Баландай, баландиш хушрӯ ай бада. То те ас, ҳа, аралаш ай мега. Хай бохтун мефаҳме, асқар мисол мебуд. Номерош пеш камера мезгарам. Чанд номро чанд ака? 906 46 47 47 бародаро занг бизане, бо хати хиди соҳиби асп маслиҳат мекунед. Айноя Хуросон буда ина бародаро. Аспи беҳтарин ай. Биз дурвардагӣ нест, биз каштагӣ нест мега, бо мебарӣ, ҳа? Каштагӣ тиёр? О, ина. А не. А, ман бизои чида омӯхта шуд. Ина ди, ӯ братчика барои гуфт чи не, ӯ худ соҳиби асп набуда, ина соҳиби асп яка ган. О, хай. Асаки. Аспи бузбалай хушрӯ бародар. О, ина бо савдо мекуна, бо харидор боши гав мезанад. 23 ҳазорш кадестан анҷа. Бози анҷа нарх. Чанд сум шуд яка? 17 ҳазор. Чанд сола? 6 сол буда. Асп беҳтарин. Аспи хушрӯ, аспи фасон беҳтарин, аспи данғара бародаро. Ака мега номерора намебунам, агар не ба ҳаво мехаранд. 17 я ба ҳаво мехаранд, шира бумуни номроша. Миншам калта ҳама қадр қомат фасон. 25 ҳазор надодем. Надода, асп куҷо? Аспи Россия омада гирди 2 моҳ пеш. 2 моҳ пеш Россия омада. 25 чанд сол бошад? 5-6 мегирад. Зина авзолш қатӣ. Зина авзолш қатӣ на бародаро. 5-6 бро. На. Аспи хушрӯ асп. Як бикашам фукшам исби якам тараф. Ташқашам хушрӯ фасон. Номро якара мебинем, кад медам ахулай занг зани бародар. Чанда? 987 987 87 87 79 79 30 30 бародаро, ин аспи Россия аст беҳтарин. Чанд сола? 6 5 6 мегирад. 5 6 бро, баландшам хушрӯ бародар. Аспи дурӯз хушрӯ. Лағалтар рудош аз тариқи оператсия каштагишам беҳтарин фасон. Ина ду тойчаи фасон. 9000 гуфти ака? 9000 шун меган. Суворӣ нестанд. Тойчако. Асп хушрӯ дига 12000 шуда ака. Бозор чанд кад ака? Ҳар хе бозор ҳар чӣ мекунад. Асп чанд сол боша? 5 сола мега. Ин аспа 18000 мега. Бо савдо меша. 18 та гуфти ака? Чанд сола? 6 сол. Асп ҷай? 5 я тош дивс ака пишт. Кандасинаш хушрӯ ина. Асп моли ёш тур сағришам хушрӯ. Я пучаш сфед тамом. Номеро чанд ака? 904 924 93 93 904 10 24. Ина бародаро номероша мебинум, занг бизанед, кадме да мафкула аспи хушрӯ. Я тош, я бор дигарам тош дедашон. Ина. Ҳоли мезадш. Ҳоли акара мезад. Асп аст. Аспи гандаб дай асп аст. Асп сфед, аспи хушрӯ, аспи фасон. 18,000 шега бу савдо мешавад. Аспи барои ҳайғир бигириш. Харобай хай. 18,000 шега бу савдо мешавад. 11,000 шега на той чанд сола? Чанд сола? 2 сол буда ина той хушрӯ. Бо савдо мешавад. Той шоричи фасон. 8.5? Так бизо чанд я? Ина бизола. Бизола 5.5. Тако чи? Така 950. Бизои мода чи? 1000 сум, 800 сум. Такаи калон чи? 1.5. Такош хушрӯ. Алло. О, ама чо кади? Чоқош часпидаги фасон. Мира. Ина 750 кадом надод. 850. Чанд сум мегӯяра? Не, ҳами 1001.5 сар мешавад то 1000 сум. Молои шаҳри Роғун. Инам бародаро, мардуми шаҳри Роғун. Ина акои ай деҳаи Пору, деҳаи Пору ина даҳмиҷарам кор мекарда ина. Сози тенҷи ина як ҳаҷзеш ина. Ина. Молои ҳами ина. Ина 1050 сум. Я ҳел мол карда ина инҷа оварда ина. Хелаша фурӯхта ина. Ишмонда. Бозори калон хай дайро айҷа ҳами. Хел нархи гӯй ҳаста ина. Кор мекна маладес. Чанд шаб зана? Чанд ай? 1200 сум. И чапшако чанд ай? Чапшако 8. Biz сиёҳ чи? Сиёҳ қашқа. 1600 сум. И сфед қашқа чи? Бизи хушрӯ, ҳа? 1800 сум. Чи чи биз боша кадом пароба бошам? Бизи вая қоғрот. Қоғроти ай, ҳа? О. Бизи хушрӯ ҳам. 1100 сум. Кай сайчо? Ина де боби кай сайчо дар ҷорам аст, кай мо дар ҳама ҷо аст. Ҳа? Ина дар Рудакирам аст, дар ҳама ҷо ина де кай сайчора. Ина бозори Ленинский да ина. Ина пеш 1800 бузои ката ката ина кай сайчора. Ина барои молкунӣ буд. Ина 1100 мега 17-18 кило дора, яка савдо дора ина кат. Дуруй бозори Ленинский деймар. Инҷа савдогаро урра ҳай ҳамиҷа. Чанд шуфти? 1600, ҳа? Ксираям? Ам каласиёра 1600. Тако чанд яй? Тако чанд боша ака? Э, брачка, тако чанд яй? 1400 сми такора на барои буз. Сиёҳшна. Ҳар хела. Динимай 2.8 гӯсфандо. Гӯсфандо чанд яй? Гӯсфандора 2600 мегум бо арзон мешавад. Сирко чи? Серко. Эй, ну бехудагише 300 мегум, ше 2800 мегум, кала 2700 мегум, ше 2650 мегум. Ин такалона кардесия мешава 3200 мегум бо арзон мешава. Анами шох чи чанд сум анами? Анами. Ира 2700 бо арзон мешава. 10,000 га ина гови гусала. Чандум гусала шад? Як. Да калго гови шуру. 8,5 ҳазор ҳамиҷа кадестан. Шиҷо шуру. 8,5 ҳазор. Мо хумон 7,5 ҳазорш каем надодем. Калгови шуру. 13,000 шега. Ина го чандум гусала шаяка? Дуюм гусалаш. Чокай саманда нашинем чикела. Нарай гусалаш мо. Сав. Чочош шуру ая. Гови дрози шуру. Гови гусалаш. Чанд симиш кайстан ака? Чанд бозор чанд кайса? Чанд? Муомила дору мега гови шуру гусалаш ёш буд. 9,000 шега. Ина бозор чанд кайса? 6.5 мо хумун кадемиш. Бо 83 ра мега кадян. Ха, мол мол ака мол мега. Якум гусала шай мега. И ҳамиро муги, ҳа, ҳамиро муги фақат. 15 ташегу яка? 15,000 ина. Синаш гарени фасон. Не гов гови шуру. 13,000 да мега сари надодум. Гусалаш нара, я? Не, мода. Мода ча гусалаш. Гови шуру. Гови фасон. Чанд сум шегу яка? 13,000 шега ина. Ака и самандар 9,000 шка не гуфтеса. Гусалаш нарай мода? Я вақти 6 литр, 8 литр, хай 7 8. Гови шуру. Чочош шуру. Пеш камера. Чочош фасон. Беҳтарин беҳадис бала. Чанд сум аяка? Ака, ҳоҷӣ чанд сумш гуфтӣ? 60. Гусалаш нарай мода? Бозор чанд сумш кард? 42,000 шка надод? Ҳозирам 43 кард. 43 ина каесан савдош каесан. Чанд литр шир дора ака? 40 литр шир дошта. Ширш рехтеста ина. Нархи чанда? 43,000 шкаесан надодеста ёсин. Чанда? 43 тада уна савдош дорам. 43 каесан надоста. Говай, ба параш мерад. Нечи Наметоя? Чанд пул ина? 43 тада надодеста. 60,000 43 та надод. Салачаш ина. Гирифт самандар гирифт 11,300 сум ина. Гови беҳтарин гови зур. Дагия 20,700 сум. 20,700 гови хеле ажотӣ, гови самандар, гови зур. Карпатай, гови карпатай, гови фасон.